ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии вақтро бо муҳимтарин хабару гузоришҳо аз телевизиони душанбе манзуратон мегардонем. Дар студия бо хабару гузоришҳои ин соат Сарвинози Нур. Дар оғоз сархати хабарҳо. мулоқоти раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо раиси маҷлиси шӯрои подшоҳии Арабистони Саудӣ доктор Абдуллоҳ ибни Муҳаммад ибни Иброҳим Оли Шайх. татбиқи технологияҳои нав дар пардохти хизматрасониҳои коммуналӣ, омодагӣ ба оғози марҳилаи пилотии барномаи пардохти ягонаи коммуналӣ дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе. акнун ҳамаи пардохтҳои коммуналӣ бо як пардохт анҷом дода мешавад. идомаи тадбирҳои мунфашкунии роҳҳои маҳаллӣ дар ноҳияҳои пойтахт, истиқболи шоиста 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар мадди назар. 2 июл раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо раиси маҷлиси шӯрои подшоҳии Арабистони Саудӣ доктор Абдуллоҳ ибни Муҳаммад ибни Иброҳим Оли Шайх ки бо сафари расмӣ дар Тоҷикистон қарор дорад мулоқот намуданд. зимни мулоқот ҷонибҳо масъалаҳои густариши ҳамкориҳои байнипарламентӣ, иқтисодӣ, сармоягузорӣ, фарҳангӣ ва башардӯстонаро баррасӣ намуда оид ба дурнамои рушди муносибатҳои дуҷониба табодули назар анҷом доданд. аз таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои амалии фонди рушди Саудӣ, бонки исломии рушд ва дигар муассисаҳои молиявии Саудӣ дар татбиқи лоиҳаҳои иҷтимоӣ ва инфраструктурии Тоҷикистон изҳори қаноатмандӣ карда шуд. ҷонибҳо тавсеяи ҳамкорӣ дар бахшҳои энергетика, гидроэнергетика, захираҳои об, саноати кӯҳӣ, кишоварзӣ, иқтисоди сабз, сайёҳиро мавриди баррасӣ қарор дода, идомаи татбиқи лоиҳаҳои муштарак, таъсиси корхонаҳои истеҳсолӣ дар Тоҷикистон, роҳандозии хатсайри мустақими ҳавоӣ байни Душанбе ва Риёз ва танзими фаъолияти меҳнатии шаҳрвандонро аз самтҳои афзалиятноки ҳамкориҳои оянда номиданд. изҳори итминон карда шуд ки натиҷаҳои гуфтушунид ба таҳкими минбаъдаи муносибатҳои дӯстона ва тавсеяи ҳамкориҳои мутақобилан судманд миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва подшоҳии Арабистони Саудӣ мусоидат хоҳанд кард. инчунин 2 июл раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Файзалӣ Идизода бо раиси маҷлис аз шӯрои подшоҳии Арабистони Саудӣ доктор Абдуллоҳ ибни Муҳаммад ибни Иброҳим Оли аш-Шайх мулоқот намуд. Файзалӣ Идизода зимни мулоқот меҳмони олиқадр ва ҳайати ҳамроҳонашро ба маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон хайрамақдам гуфта, иброз дошт ки ин ҷониб аз пазируфтани даъват ва ташрифи меҳмони олиқадр ба ҷумҳурии Тоҷикистон изҳори қаноатмандӣ амиқ менамояд. зикр гардид ки сафари расмии мазкур идомаи муколамаи сатҳи баланд байни мақомоти қонунгузори ду кишвари дӯст мебошад. мо бар он боварем ки сафари мазкур яке аз рӯйдодҳои муҳими муносибатҳои Тоҷикистону подшоҳии Арабистони Саудӣ маҳсуб ёфта барои таҳкими ҳамкориҳои байнипарламентӣ ва густариши шарикии дуҷониба мусоидат хоҳад намуд. бо шарофати сиёсати хиратмандона ояндасози пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иродаи пайгиронаи ходими ҳарамайни шарафайн подшоҳии Арабистони Саудӣ муҳтарам Салмон ибни Абдулазиз Оли Сауд, инчунин валиаҳд ва сарвазири ин кишвар муҳтарам Муҳаммад ибни Салмон муносибатҳои ду давлат имрӯз ба сатҳи сифатан нав баромада дар соҳаҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, сармоягузорӣ, фарҳангӣ ва гуманитарӣ мунтазам рушд доранд. тазаккур дод Файзалӣ Идизода. аз он изҳори қаноатмандӣ карда шуд ки ҳамкориҳои иқтисодию сармоягузории ду кишвар низ сол аз сол густариш ёфта истоданд. таъкид гардид ки маҷлиси намояндагон нақши дипломатияи парламентиро ҳамчун воситаи муҳими таҳкими муносибатҳои байнидавлатӣ ва тақвияти эътимоди мутақобил баланд арзёбӣ менамояд. бо ҷонибдорӣ аз қабули қатномаи Созмони Милали Муттаҳид таҳти унвони 10-солаи байналмилалӣ оид ба таҳкими сулҳ барои наслҳои оянда солҳои 2027-2036 ташкили ҳамоишҳои сиёсию маърифатӣ дар сохтору мақомоти гуногун идома дорад. дар ин замина бо ибтикори Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Шоҳмансур чунин як ҳамоиш ташкил карда шуд. гузориш дар ин бора. бо ташаббуси Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Шоҳмансур ба муносибати қабули қатномаи Созмони Милали Муттаҳид таҳти унвони 10-солаи байналмилалӣ оид ба таҳкими сулҳ барои наслҳои оянда солҳои 2027-2036 ки бо ташаббуси навбатии сатҳи ҷаҳонии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қабул гардид,
инчунин дар доираи таҷлили ҷашни муқаддаси 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамоиши ҷумҳуриявии сиёсӣ фарҳангӣ бо иштироки доираи васеъи аъзо ҷонибдорон ва фаъолони ҳизб аз шаҳри душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ баргузор гардид. ҳамоиш субҳи барвақт бо мақсади арҷгузорӣ ба таърихи давлатдории миллӣ ва гиромидошти хотираи асосгузори нахустин давлати мутамаркази тоҷикон давлати сомониён бо маросими бошукӯҳи гулчанд баргузорӣ дар назди муҷассамаи шоҳу исмоили сомонӣ оғоз гардид. қисмати асосии ҳамоиш бо иштироки муовини аввали раиси ҳизби халқии демократии тоҷикистон неъматзода маликшоҳ маҳмадшоҳ, муовини раиси шаҳри душанбе одилзода дилбар, раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри душанбе ва ноҳияи шоҳмансур, роҳбарият ва кормандони кумитаҳои иҷроияи ҳизб дар ноҳияҳои шаҳри душанбе, шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ, роҳбарони ташкилотҳои ибтидоии ҳизбии ноҳияи шоҳмансур ва фаъолони ҳизб баргузор гардид. масъулин зимни баромади худ оид ба аҳамияти таърихии ташаббусҳои байналмилалии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон, саҳми арзишманди ҷумҳурии тоҷикистон дар таҳкими сулҳу суботи ҷаҳонӣ, нақши муҳими қатъномаи созмони милали муттаҳид таҳти унвони 10-солаи байналмилалӣ оид ба таҳкими сулҳ барои наслҳои оянда солҳои 2027-2036, 10-солаи байналмилалӣ оид ба таҳкими сулҳ барои наслҳои оянда солҳои 2027-2036, инчунин хизматҳои беназири пешвои миллат дар роҳи таҳкими ваҳдати миллӣ, суботи сиёсӣ, эҳёи давлатдории миллӣ ва таъмини рушди устувори ҷумҳурии тоҷикистон андешаронӣ намуданд. таъкид гардид ки қабули қатъномаи мазкур аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид далели равшани эътирофи ҷомеаи ҷаҳонӣ аз сиёсати сулҳпарваронаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва нуфузу эътибори рӯзафзуни пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арсаи байналмилалӣ буда боз як дастоварди муҳими сиёсати хориҷии кишвар ба ҳисоб меравад. дар идомаи ҳамоиш баҳри болидарӯҳии иштирокчиён ва ғанигардонидани муҳтавои маънавии чорабинӣ барномаи фарҳангӣ бо иҷрои суруду таронаҳои ватандӯстона ва тараннуми сулҳу ваҳдат пешниҳоди иштирокчиён гардонида шуд ки ба чорабинӣ шукӯҳи хоса бахшид. ҳамзамон пас аз анҷоми қисми расмии ҳамоиш дар доираи татбиқи ҳадафҳои солҳои рушди саноат 2022-2026 ва бо мақсади муаррифии имкониятҳои истеҳсолӣ, иқтидори саноатӣ ва дастовардҳои шаҳри Душанбе ба иштирокчиён боздид аз як қатор корхонаҳои пешрафтаи саноатии пойтахт ташкил карда шуд. дар ҷарёни ин тадбир меҳмонон аз фаъолияти истеҳсолӣ, раванди истифодаи технологияҳои муосир, иқтидорҳои истеҳсолӣ ва имкониятҳои рушди ҳамкориҳои иқтисодию саноатӣ аз наздик шинос гардиданд. зимнан иштирокчиёни ҳамоиш аз корхонаҳои Акия Авеста, Автоматив Индастри ки ба истеҳсоли автобусҳои муосир ва нақлиёти мусофирбари ҷамъиятӣ машғул буда дар рушди саноати мошинсозии кишвар саҳми назаррас дорад, инчунин аз корхонаи қолинҳои Душанбе ки яке аз истеҳсолкунандагони маҳсулоти рақобатпазири қолинбофӣ ба ҳисоб меравад, боздид ба амал оварданд. ин боздид барои муаррифии иқтидори истеҳсолии пойтахт, табодули таҷриба ва ҷалби таваҷҷӯҳи шарикони дохиливу хориҷӣ ба имкониятҳои саноатии шаҳри Душанбе заминаи мусоид фароҳам овард. сиёсати сулҳҷӯёнаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ пайваста аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ пуштибонӣ меёбад. қабули қатъномаи нави Созмони Милали Муттаҳид таҳти унвони 10-солаи байналмилалӣ оид ба таҳкими сулҳ барои наслҳои оянда солҳои 2027-2036 боз як дастоварди муҳими дипломатияи тоҷик ба шумор меравад. ба ин муносибат дар иттифоқи нависандагони Тоҷикистон бо иштироки аҳли илму адаб ҳамоиши илми адабӣ баргузор гардид. тафсилот дар гузориши ҳамкоронамон. дар толори хурди иттифоқи нависандагони Тоҷикистон ба муносибати қабули қатъномаи Созмони Милали Муттаҳид таҳти унвони 10-солаи байналмилалӣ оид ба таҳкими сулҳ барои наслҳои оянда солҳои 2027-2036 ҳамоиши илмӣ адабӣ баргузор гардид. дар ҳамоиш олимон, адибон, нависандагон, муҳаққиқон ва намояндагони доираҳои фарҳангии кишвар иштирок намуда қабули ин қатъномаро идомаи tashabbusҳои ҷаҳонии ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти таҳкими сулҳу субот ва густариши ҳамкориҳои байналмилалӣ арзёбӣ карданд. зикр гардид ки бо ибтикори пешвои миллат президенти ҷумҳурии
ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кишвари мо таи солҳои охир як қатор tashabbusoти сатҳи байналмилалиро пешниҳод намуда дар ҳалли масъалаҳои муҳими ҷаҳонӣ нақши муассир гузоштааст. Қадномаи нави Созмони Милали Муттаҳид низ идомаи ҳамин сиёсати созанда буда ба таҳкими фарҳанги миллӣ, таҳаммулгароӣ ва тарбияи наслҳои оянда дар рӯҳияи ҳамдигарфаҳмӣ ва ҳамзистии осоишта равона гардидааст. Тоҷикистон яке аз давлатҳое шуд, ки бо tashabbусҳои сарвари давлат мавқеи ҷаҳонӣ байналхалқӣ пайдо кард. ба хотир биёред, ки пешвои миллат забони тоҷикиро аз минбари Созмони Милали Муттаҳид ба тамоми ҷаҳон муаррифӣ намуд ва яке аз давлатҳое ба шумор меравад, ки ҳар лаҳза ҳар доим як tashabbус, як пешниҳод ба амал меорад. ба хотир биёред, ки tashabbuси пешвои миллат доир ба об, доир ба ҳифзи пирахо ва дар охир ба наздикии шартномаи сулҳномаи 10-сола вай кард ва ба ҷаҳониён нишон дод, ки тоҷикон аз қадим миллати сулҳпарваранд, тамаддунофаранд ва ин миллати тоҷик ҳама вақт барои оштиву барои амнияти кишварҳои ҷаҳон ҳаракат мекард. ضمن ҳамоиш иштирокчиён бо маърузаҳои илмӣ ва суханрониҳои таҳлилӣ баромад намуда аҳамияти таърихӣ ва байналмилалии ин санади муҳимро шарҳ доданд. таъкид шуд, ки саҳми Тоҷикистон дар пешбурди рӯзномаи ҷаҳонии сулҳ имрӯз аз ҷониби ҷомеаи байналмилалӣ эътироф гардида, чунин иқдомҳо барои таҳкими амният, субот ва ҳамкории байни давлатҳо заминаи мусоид фароҳам меоранд. дар анҷоми ҳамоиш аҳли илму адаб омодагии худро барои саҳмгузорӣ дар тарғиби ғояҳои сулҳ, ваҳдат, дӯстӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ миёни ҷомеа бахусус ҷавонон иброз намуда қабули ин қадномаро дастоварди муҳими сиёсати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон арзёбӣ карданд. низоми пардохти ягонаи коммуналӣ қадами муҳим дар самти рақамикунонии хизматрасониҳои коммуналӣ буда барои осон намудани раванди пардохт ва сарфаи вақти шаҳрвандон мусоидат менамояд. дар марҳилаи аввал ин низом ба таври пилотӣ дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе роҳандозӣ гардида, минбаъд дар дигар минтақаҳои пойтахт низ татбиқ карда мешавад. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкорамон Валиҷон Шарифзода. бо мақсади мутобиқ намудани пардохтҳои коммуналӣ ба талаботи замони муосир дар марҳилаи пилотӣ низоми нави пардохти хизматрасониҳои коммуналӣ, пардохти ягонаи коммуналӣ ҷорӣ мегардад. акнун ҳамаи пардохтҳои коммуналӣ бо як пардохт анҷом дода мешавад. имрӯзҳо бо рушди бо суръати техникаву технологияҳои рақамӣ дар ҷаҳон истифодаи хизматрасониҳои электронӣ ва низомҳои муосири идоракунӣ беш аз пеш густариш меёбад. ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар доираи сиёсати рақамикунонӣ ҷиҳати ҷорӣ намудани технологияҳои нав ва беҳтар намудани сатҳи хизматрасонӣ ба аҳолии тадбирҳои муҳимро амалӣ намуда истодааст. бо мақсади иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 22 июни соли 2023 дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ фароҳам овардани шароити мусоид ва муосир ба сокинони аҳолии пойтахт ҷиҳати пардохти ҳаққи хизматрасониҳои истифодаи коммуналӣ ва пешбурди сиёсати давлатӣ дар ин соҳа аз ҷониби шаҳрдорӣ қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи амалинамоии лоиҳаи пилотии низоми пардохти ягонаи коммуналӣ дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ба тасвиб расид. дар доираи қарори мазкур тартиб, нақшаи чорабиниҳо ва ҳайати гурӯҳи кории амалинамоии лоиҳаи пардохти ягонаи коммуналӣ дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе тасдиқ гардид. ҳамзамон дар доираи банди 2 қарори мазкур ҷиҳати самарабахш ва бо муваффақият татбиқ намудани лоиҳаи пардохти ягонаи коммуналӣ дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ба таври пилотӣ метавон лоиҳаи мазкурро дар дигар ноҳияҳои шаҳри Душанбе татбиқ намуд. чӣ гуна сомонаи пардохти ягона кор мекунад ва чӣ тавр хизматрасониҳоро пардохт бояд кард? пас аз ҳисоббаробарӣ ба сокини ноҳияи Сино SMS хабар бо пайванд фиристода мешавад. дар мазмуни SMS хабар суратҳисоби ягона ва маълумот дар бораи ҳисоббаробарӣ оиди хизматрасониҳо пешниҳод карда мешавад. сипас бонкро интихоб намуда тугмаи пардохтро пахш намоед. пардохт кардан қулай ва шаффоф аст. пас аз бо муваффақият гузаштани пардохт SMS хабар меояд. барои маълумоти иловагӣ оиди маблағи хизматрасониҳои коммуналӣ иловатан метавонед ба утоқи шахсии худ ворид шавед. дар доираи рушди рақамикунонии шаҳри Душанбе низоми пардохти ягонаи коммуналӣ ҷорӣ карда шуд. айни замон ҳар як сокини ноҳияи Сино метавонад бо як суръатҳисоб тафсилоти дақиқро тафтиш намояд.
ки ин шаффоф ва қулай мебошад. ҳадафи асосии татбиқи ин иқдом содда намудани раванди пардохт, сарфаи вақти шаҳрвандон, коҳиш додани сарсонӣ ва ҷорӣ намудани хизматрасонии муосири электронӣ мебошад. Дар марҳилаи аввал низоми пардохти ягонаи коммуналӣ ба таври пилотӣ дар ноҳияи синои шаҳри Душанбе амалӣ гардида дар назар аст, ки баъд аз натиҷагирӣ дар дигар ноҳияҳои пойтахт низ роҳандозӣ карда шавад. низоми нав ба шаҳрвандон имконият медиҳад, ки маълумоти заруриро вобаста ба хизматрасониҳои коммуналӣ дар як ҷо дастрас намуда, пардохтҳоро ба таври осон ва шаффоф анҷом диҳанд. Ба гуфтаи масъулин, айни замон корҳои омодагӣ ва фаҳмондадиҳӣ миёни аҳолӣ идома дошта, барои истифодаи самараноки низом шароити зарурии техникӣ муҳайё карда шудааст. татбиқи чунин низом қадами муҳим дар самти муосирсозии соҳаи хизматрасониҳои коммуналӣ арзёбӣ гардида, ба беҳтар гардидани сатҳи хизматрасонӣ ва фароҳам овардани роҳати бештар барои шаҳрвандон мусоидат хоҳад кард. пардохти ягонаи коммуналӣ як қадами муҳим ба зиндагии қулай ва рақамӣ барои сокинон аст. агар шумо дар ноҳияи Сино зиндагонӣ мекунед, смсро тафтиш кунед, ба пайванд дароед ва сабти ном кунед. дар сурати пай доштани суолҳо метавонед ба рақами кӯтоҳи 3322 дар тамос шавед. ҳамчунин ҳамаи маълумотро дар телеграм-боти пардохти ягонаи коммуналӣ дастрас карда метавонед. зимни баргузории як ҷаласа дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе, шӯъбаи маорифи ноҳия ҷанбасти фаъолияти шашмоҳаи якуми соли 2026-ро бо дастовардҳои назаррас натиҷагирӣ намуд. ҳамкоронамон аз рафти баргузории ҷаласаи мазкур гузориш омода карданд. дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе ҷаласаи ҳайати мушовараи маорифи ноҳия баргузор гардид, ки дар он фаъолияти шӯъбаи маорифи ноҳия дар 6 моҳи аввали соли равон мавриди баррасӣ қарор гирифт. дар ҷаласа муовини раиси ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе, сардори раёсати муассисаҳои таҳсилоту мактабӣ ва миёнаи умумии сарёсати маорифи шаҳри Душанбе, мудири шӯъбаи маорифи ноҳияи фирдавсӣ, кормандони соҳаи маориф, роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, ҳамзамон кормандони маркази рушди истеъдодҳо ва маркази кӯдакон ва наврасони ноҳия иштирок намуданд. вобаста ба рӯзномаи ҷаласа аввалан ҳисоботи мудири шӯъбаи маорифи ноҳияи фирдавсӣ оид ба ҷанбасти фаъолияти шӯъба дар нимсолаи якуми соли 2026 ироа гардида, доир ба омору натиҷаҳои ба дастомада ба ҳозирин иттилоъ дода шуд. аз ҷумла қайд карда шуд, ки дар даврони соҳиби истиқлолии кишвар бо роҳбарии хиратмандонаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рушди соҳаи маориф ҳамчун бахши калидии сиёсати иҷтимоии давлат таъмин гардида, дар ҳамаи самтҳо дигаргуниҳои куллӣ ба амал омаданд. дар идома мафсуд қайд кард, ки барои дарёфт ва рушди истеъдодҳо ҷиҳати иштирок дар олимпиадаҳои фанӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе ва шӯъбаи маорифи ноҳия чораҳои судманд роҳандозӣ гардида ба як қатор нишондодҳои назаррас ноил шуданд. дар қисмати музокираҳо муовини раиси ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе, сардори раёсати муассисаҳои таҳсилоту мактабӣ ва миёнаи умумии сарёсати маорифи шаҳри Душанбе, роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ суханронӣ намуда, аз ҷониби онҳо ҳисоботи шашмоҳаи якуми соли 2026 шӯъбаи маорифи ноҳияи фирдавсӣ қаноатбахш ҳисобида шуд. роҳбарияти шӯъбаи маорифи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе иброз намуд, ки дар фаъолияти минбаъда ҷиҳати ҷонок намудани корҳо дар самти рушди соҳаи маориф дар асоси санадҳои меъёрӣ, ҳуқуқӣ, чораҳои мушаххас ва судмандро роҳандозӣ намуда, корбариро дар ин самт боз ҳам ҷонок хоҳад намуд. дар доираи нақшаи тасдиқгардидаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур ва раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе, ҷаласаи ҷанбастии фаъолияти бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи Шоҳмансур дар нимсолаи якуми соли 2026 баргузор гардид. гузориши навбатии барнома бо пайгирии ин чорабинӣ омода шудааст. дар кори ҳамоиши навбатии самти ҷавонон ва варзиши ноҳияи Шоҳмансур, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, масъулини раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе, инчунин намояндагони шӯъба ва бахшҳои мақомоти иҷроия, роҳбарони муассисаҳо, кормандони соҳа ва ҷавонони фаъол иштирок намуданд. зимни ҷаласа оид ба дастовардҳо, натиҷаҳои фаъолият ва иҷрои нақшаҳои пешбинишуда дар 6 моҳи аввали соли ҷорӣ маълумоти муфассал пешниҳод карда шуд. таъкид гардид, ки давоми нимсолаи якуми соли 2026 аз ҷониби бахш бо мақсади татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон, рушди соҳаи варзиш, баланд бардоштани ҳисси худшиносию худогоҳии миллӣ, тарғиби тарзи ҳаёти солим ва пешгирии омилҳои номатлуб миёни ҷавонон, як қатор чорабиниҳои сиёсӣ, фарҳангӣ, маърифатӣ ва варзишӣ баргузор карда шуданд. ҳамзамон ҳамкории бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи Шоҳмансур бо муассисаҳои таълимӣ, ташкилоту идораҳо ва иттиҳодиёи ҷамъиятӣ дар самти ҷалби ҷавонон ба корҳои созандагию ободонӣ ва ташаккули фарҳанги шаҳрвандӣ
густариш ёфтааст. Дар идома намояндагони раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Шомансур доир ба фаъолияти бахш андешаронӣ намуданд. ҷиҳати бартараф намудани камбудиҳои мавҷуда, баланд бардоштани сифату самаранокии фаъолият, тақвияти корҳои тарғиботию маърифатӣ, ҷалби бештари ҷавонон ба варзиш ва татбиқи босифати нақшаи минбаъда ба масъулини дастуру супоришҳои мушаххас дода шуд. таъкид гардид, ки дар имсолҳои дуюми соли 2026 фаъолияти бахш бояд дар самти татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон, рушди инфраструктураи варзишӣ, дастгирии ҷавонони соҳибистеъдод, пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ ва таҳкими ҳамкорӣ бо сохторҳои дахлдор боз ҳам густариш дода шавад. Дар фарҷоми ҷаласа як қатор кормандон ва ҷавонони фаъоли ноҳияи Шомансур барои саҳми арзанда дар татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон, тарғиби тарзи ҳаёти солим, рушди фаъолияти ҷамъиятӣ, таҳкими ҳисси ватандӯстию худшиносии миллӣ ва иштироки фаъолона дар чорабиниҳои иҷтимоиву фарҳангӣ бо сипосномаҳои раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи Шомансур қадрдонӣ гардиданд. дар доираи корҳои ободониву созандагӣ бахшида ба таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар маҳаллаи дӯстии ноҳияи Синои шаҳри Душанбе корҳои васеи мумфаршкунӣ ва асфалтпӯшии роҳҳои дохили маҳалла бо сифати баланд ба анҷом расонида шуданд. ин иқдом инчунин идомаи сиёсати ободкоронаи давлату ҳукумат ва саҳми арзандаи сокинон дар рушди инфраструктураи пойтахт арзёбӣ мегардад. имрӯз сокинони маҳаллаи дӯстии ноҳияи Сино тавонистанд наздик ба 4 километр роҳҳои ҳудуди маҳалларо асфалтпӯш намоянд. шарҳи бештар дар ин бора. дар партави сиёсати созандаву бунёдкоронаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастгиру ташаббусҳои беназири раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар доираи омодагиҳо ба таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми гӯшаву канори мамлакат корҳои ободониву созандагӣ бо маром идома доранд. Пойтахти кишвар шаҳри Душанбе низ имрӯз ба як майдони бузурги бунёдкорӣ табдил ёфта, дар тамоми ноҳияҳои он лоиҳаҳои муҳими инфраструктурӣ татбиқ мегарданд. яке аз чунин иқдомҳои муҳим дар маҳаллаи дӯстии ноҳияи Синои шаҳри Душанбе амалӣ гардид. дар ин маҳалла корҳои асфалтпӯшии роҳу кӯчаҳои дохилӣ пурра ба анҷом расида, барои сокинон шароити мусоиди рафту омад муҳайё карда шуд. ин тадбир на танҳо ба беҳтар гардидани инфраструктураи маҳалла мусоидат мекунад, балки боз як қадами устувор дар роҳи обуду зебо гардонидани пойтахт ба ҳисоб меравад. қаблан бар асари истифодаи тӯлонӣ баъзе қитъаҳои роҳ ба таъмир ниёз доштанд. инак бо дастгириҳои пайвастаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Сино аз ҷониби сокинону ҷавонони маҳалла асфалтпӯшкунӣ пурраи ин макон бо истифода аз техникаҳои муосир ва масъулияи босифат анҷом дода шуданд. имрӯз роҳҳои навсозишуда ба ҳаракати бемамнуияти нақлиёт ва пиёдагардон мусоидат намуда сатҳи бехатарии роҳро баланд бардоштанд. ҳамзамон намуди зоҳирии маҳалла низ ба куллӣ тағйир ёфта, муҳити атроф боз ҳам ободу зеботар гардид. сокинони маҳалла аз чунин иқдомҳои созанда изҳори қаноатмандӣ намуда таъкид мекунанд, ки солҳои охир бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар маҳаллаҳои пойтахт корҳои зиёди ободонӣ амалӣ мешаванд. ба андешаи онҳо беҳтар гардидани ҳолати роҳҳо барои осон шудани рафтуомади аҳолӣ, фаъолияти нақлиёти хизматрасонӣ, дастрасии мошинҳои ёрии таҷилӣ ва сӯхторхомӯшкунӣ низ аҳамияти калон дорад. сипас дар идома намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Сино, кумитаи иҷроияи ҳизб дар ноҳия ба сокинони маҳалла барои дастгирӣ аз сиёсати ободкоронаи давлат, самгузории фаъолона ва қабули чунин ташаббуси созанда изҳори сипосу миннатдорӣ намуданд. зикр гардид, ки маҳз ҳамдилию ҳамкории сокинон бо мақомоти давлатӣ омили муҳими пешрафти корҳои ободонӣ буда, чунин иқдомҳои ватандӯстона дар рушди маҳал, беҳтар гардидани шароити зиндагии мардум ва боз ҳам зебо обод гардидани пойтахти кишвар нақши муассир мегузорад. ҳамзамон аз сокинон даъват ба амал оварда шуд, ки минбаъд низ бо нигоҳдории роҳҳои навсозишуда, тозагии муҳити зист ва иштироки фаъолона дар корҳои ҷамъиятӣ барои ободии маҳалли зист ва шукуфои Тоҷикистони соҳибистиқлол саҳми арзандаи худро гузоранд. кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дар роҳҳои пойтахт чорабинии мақсадноки тасмаи бехатариро ба роҳ монданд. шарҳи бештар дар ин бора. бо мақсади пешгирии ҳодисаҳои роҳу нақлиёт аз ҷониби шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе назорат пурзур гардида,
пайваста чораҳои лозимӣ андешида мешавад. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки мутаассифона дар ҳудуди пойтахт то ҳанӯз истифода нашудани тасмаи бехатарӣ аз тарафи ронандагон мушоҳида мегардад. ин навбат аз ҷониби нозирон дар роҳҳои пойтахт амалиёти мақсадноки тасмаи бехатарӣ ташкилу роҳандозӣ гардида, дар натиҷа шумораи зиёди қоидавайронкунӣ ошкор гардида, нисбати чунин ронандагон протокол тартиб дода шуд. мутобиқи маълумоти Созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ, тасмаи бехатарӣ нисбат ба ҳама гуна дахолати дигар ба бехатарии ҳаракат дар роҳҳо ҷони бештарро наҷот дода, фавти мусофиронро дар ҳодисаҳои роҳу нақлиёт то 50% коҳиш медиҳад. шахсан ман ҳамчун ронандаи воситаи нақлиёт ҳамеша тасмаи бехатариро истифода мебарам ҳангоми ҳаракат дар роҳ ва ба тамоми ронандаҳон низ тавсия метиҳам ки вақте ки дар сари чандбараки мошин шиштед, ҳатман аз тасмаи бехатарӣ истифода баред, чунки ин чиз сараввал ба ману шумо лозим аст. қонун ҳам танҳо ҳамин чизро талаб мекунад ки шаҳрвандонаш бояд ҳамеша солим ақл ва ҳамеша дар роҳ аз қонунҳои ҳаракат дар роҳ истифода баранд ва ҳамеша тасмаи бехатариро низ баста пасон дар сари чандбарак бишинанд. ҳамзамон дар ҷараёни амалиёт кормандони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе ба ронандагон оид ба манфиати истифодаи тасмаи бехатарӣ маълумот дода, дастур доданд ки ҳангоми ҳаракат худ ва мусофиронашон ҳатман аз ин воситаи ҳимоявӣ истифода баранд ва қоидаҳои дигари ҳаракат дар роҳро риоя намоянд. طبق طلبات ماده 317 قسم 1 کودکس حقوق ویرانکنی ماموری جمهوری تاجیکستان راننده واسطه نقلیات و اینچنین مسافر کرسی پیش واسطه نقلیات عهدهدار است که هنگام اشتراک نمودن در روند حرکت از تسمه بخطری استفاده برند. خیلی که از مشاهده ها معلوم گشت راننده اتومبیل اوپل هنگام اداره واسطه نقلیات و صدمه ناخوشی نقلیاتی دچار گشته که راننده و مسافر کرسی پیش از تسمه بخطری استفاده نمی بردند باعث جراحت جسمانی برداشتن آنها گشت، یعنی که قسمت پیش بدن و سرشون با شیشه پیش اتومبیل بر میخورد که در نتیجه هر دوشون جراحت‌های جسمانی می‌بردارند. از این لحاظ از تمام رانندگان واسطه‌های نقلیات و اینچنین مسافران داخل واسطه نقلیات خواهش و طلب می‌نماییم که هنگام اشتراک نمودن در روند حرکت از تسمه بخطری استفاده برند. از تحلیل‌های کارمندان شعبه بازرسی دولتی اتومبیلی معلوم گشت که زمان روی دادن صدمه‌ها قسمی پیشی اکثر اتومبیل‌ها خراب می‌گردد. در این حالت استفاده تسمه بخطری و حفظ جان رانندگان و مسافران قسمی پیش اتومبیل مهم می باشد. خیلی که از مشاهده ها معلوم گشت اینا برخی از رانندگان همین تسمه بخطری رو با قسمت قفایشون میبندن که این برخلاف طلبات قاعده حرکت در راه می باشد. از این لحاظ تسمه بخطری باید با قسمت پیش بدن راننده باید بسته شود. برای در حالتی با صدمه دچار گشتن این برای همچون محافظت برای سلامتی راننده می باشد. از این لحاظ همین تسمه بخطر بدن بستن لازم است. تسمه بخطری برای پیشگیری جراحت‌های وزنین حیاتاً خطرناک سر و ستون مهره پیش بینی شده میتواند خوف مرگ یا جراحت‌های جدی را در صدمه‌های نقلیاتی تقریباً 50% کاهش دهد. در این ضمن رهبریت ریاست وزارت کارهای داخلی در شهر دوشنبه از تمام رانندگان واسطه‌های نقلیات خواهش می‌کند که هنگام در روند حرکت اشتراک نمودند برای بخطری خود و مسافران حتماً از تسمه بخطری استفاده برند. наврасону ҷавонони тоҷик пайваста дар озмуну фестивалҳои байналмилалӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён мегарданд. ин дастовардҳо нишонаи болоравии сатҳи эҷодӣ ва ҳунарии ҷавонони кишвар мебошанд. яке аз чунин ҷавонони муваффақ Зубер Каримов аст ки дар 13-умин фестивал озмуни байналмилалии эҷодии Вива Астана иштироки фаъол намуда сазовори шоҳҷоизаи ин фестивал озмун гардид. 27 июни соли 2026 дар шаҳри Остонаи Ҷумҳурии Қазоқистон 13-умин фестивал озмуни байналмилалии эҷодии Вива Астана баргузор гардид. дар ин чорабинӣ бо нуфузи фарҳангӣ намояндагони кишварҳои Тоҷикистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Узбекистон, Туркманистон ва Федератсияи Русия ширкат варзида маҳорати ҳунарии худро пешкаши ҳайати ҳакамон ва дӯстдорони санъат намуданд.
ҷумҳурии тоҷикистонро дар ин фестивали байналмилалӣ ҷавони муваффақу соҳибистеъдод зубайр каримов намояндагӣ кард. ӯ хатм кардаи мактаби махсуси мусиқии ҷумҳуриявӣ ба номи Зиёдулло Шаҳидӣ буда, айни замон донишҷӯи курси дуюми консерваторияи миллии ҷумҳурии Узбекистон дар шаҳри Тошканд мебошад. иштироки Зубайр Каримов дар ин озмуни байналмилалӣ бо дастгирии Вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ва муассисаи давлатии Маркази барномаҳои байналмилалӣ амалӣ гардид. намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон бо иҷрои суруди ватандӯстонаи Республикаи ман ҳунару маҳорати баланди овозхонӣ, фарҳанги саҳнавӣ ва эҳсоси баланди ватандӯстии худро ба намоиш гузошт. Дорогие друзья, гран-при награждается наш дорогой гость из Таджикистана Каримов Зубайр. пас аз баррасии барномаҳои озмунӣ, ҳайати ҳакамони озмуни байналмилалӣ ба ҳунари сарояндаи ҷавони тоҷик баҳои баланд дода, Зубайрро сазовори шоҳҷоиза, баландтарин ҷоизаи фестивал эълон намуданд. ҳамзамон ӯ соҳиби ду рохати ройгон барои иштирок дар фестивалҳои байналмилалии мусиқӣ дар кишварҳои Гурҷистон ва Озарбойҷон гардид. Зубайр Каримов бо ҳунари баланд ва заҳмати пайваста тавонист дар миёни иштирокчиёни як қатор кишварҳо ҷойи аввалро ишғол намояд. баъди бозгашт ба ватан, ӯро дар фурудгоҳи байналмилалӣ аҳли фарҳанг, дӯстдорону наздикон ва пайвандонашон бо садои карнаю сурнай, гулдастаҳо ва таъби болида гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. ин истиқболи пурэҳсос нишонаи ифтихору қадрдонии заҳмату муваффақияти Зубайр буд. ман хеле шодам ки ин ҷоизаро дар рӯзи ваҳдати миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ба даст овардам ва мехоҳам ин ҷоизаро ба тамоми мардуми Тоҷикистон бахшам. вақте ман суруди республикаи манро сар додам, ин суруди дӯстдоштаи ман мебошад ва вақте ман ин сурудро дар саҳнаи Астана иҷро намудам ва ҳакамони ду озмун хеле писанд омад ин суруди тоҷикии республикаи ман. дар оянда боз кӯшиш менамоям ки дар озмунҳои байналмилалӣ иштирок намуда ватани худро дар сатҳи байналмилалӣ муаррифӣ намоям. ин муваффақият далели равшани он аст ки ҷавонони соҳибистеъдоди Тоҷикистон бо донишу маҳорати касбӣ метавонанд дар саҳнаҳои байналмилалии кишвари худро бо ифтихор муаррифӣ намоянд. дастоварди Зубайр Каримов на танҳо пирӯзии шахсии ӯ, балки дастоварди фарҳанги миллии Тоҷикистон маҳсуб ёфта, самараи сиёсати фарҳангпарваронаи давлат ва таваҷҷӯҳи пайваста ба рушди санъати касбӣ мебошад. ҳамакнун хабарҳои варзиширо манзуратон мегардонем. Мунтахаби наврасони Тоҷикистон бо ҳамсолони худ аз Озарбойҷон ду бозии санҷишӣ анҷом дод. Мунтахаби наврасони Тоҷикистон таҳти роҳбарии сармураббӣ Ҷаъфар Аҳмадов дар шаҳри Боку ҷамъомади таълимию тамринӣ баргузор кард. дар доираи ин ҷамъомад дастаи мо бо мунтахаби наврасони Озарбойҷон ду бозии санҷишӣ анҷом дод. дар вохӯрии аввал наврасони Тоҷикистон бо ҳисоби 1-0 пирӯз шуданд. голи ягонаи бозиро Мунаввар Анварзод ба самар расонид. дар рақобати дуюм мунтахаби Озарбойҷон бо ҳисоби 3-2 ғалаба кард. аз ҳайати тими Тоҷикистон Олимҷон Олимов ва Биҳиштӣ Раҷабзод муаллифи гол шуданд. аз 3 то 16 июл шаҳри Ҷакартаи Индонезия мизбони чемпионати Осиё оид ба бокс миёни муштзанҳои 19 ва 23 сола мегардад. ҳайати бокси Тоҷикистонро дар мусобиқа 11 муштзан ташкил медиҳанд. ёдовар мешавем ки дар чемпионати Осиё оид ба бокс миёни муштзанҳои 19 ва 23 сола 430 варзишгар аз 26 кишвари қора ҳунарнамоӣ мекунанд. рақибони дастаи занонаи клуби марказии варзиши артиши Душанбе дар даври муқаддамотии Лигаи қаҳрамонҳои занонаи Конфедератсияи футболи Осиё 2026-2027 муайян шуданд. дастаи занонаи мо ба гурӯҳи Е шомил шуда, бо дастаҳои Бамхотуни Эрон, Ал-Иттиҳоди Урдун ва Ал-Насри Арабистони Саудӣ рақобат мекунанд. ғолиби гурӯҳ рохати марҳилаи гурӯҳии мусобиқаро ба даст меорад.
бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотӣ вақт ба анҷом мерасад. барномаҳои дигари телевизиони душанбе идома доранд. хайр, бо мо бимонед.